السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. نوک меваи болаззату шаҳдбор ва хушбӯй ки бо манфиатҳои худ дар тамоми ҷаҳон маълум аст. Ин мева таркибаш аз миқдори зиёди антиоксидантҳо ва кислотаҳои органикӣ бой аст. хусусиятҳои муолиҷавии ин меваро тибби халқӣ ва тибби расмӣ низ тасдиқ мекунанд. нок дорои витаминҳои А, B1 B2, B5, B6 B9, C, Е, инчунин оҳан, мис, ёд, рӯҳ, фосфор, калсий, магний ва натрий мебошад. дар нок миқдори зиёди кислотаи фолий мавҷуд аст ки ин кислотаи фолий барои занони ҳомила ва кӯдакон хеле судманд аст. дар ин мева ҳамчунин миқдори зиёди калий мавҷуд аст ки ин барои дил хело муфид мебошад. дар 100 грамми ин маҳсулот 42 килокалория мавҷуд аст ки ин яке аз меваҳои дӯстдоштатарин барои партофтани вазн мебошад. дар нок аз глюкоза дида фруктоза зиёд аст. барои ҳамин инро баъзан вақт дар парҳез барои фарбеҳӣ ва диабети қанд дохил мекунанд. нок барои барқарор намудани фаъолияти ғадуди зери меъда хело хуб аст. инчунин функсияҳои узвҳои ҳозима, гурда ва ҷигарро низ хело хуб мегардонад. як далели аҷиб, нок аз себ дида ширинтар менамояд, агарчанде ки дар таркибаш шакари кам низ дошта бошад. истифодаи нок барои баланд бардоштани иммунитет кӯмак мекунад, муқовимат бо бемориҳои сироятӣ ва мубориза бо депрессияро осонтар гардонида, аз бадан микробу токсинҳоро дур месозад. барои хастагии зиёд ва чарх задани сар низ ин мева тавсия дода мешавад.